Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аз турнири якҷояи AMC Fight Night ва Eagle FC 2 рӯз гузашт ва бояд қайд кард, ки ҳамон шаб варзигарони тоҷик 3 ғалабаи хеле муҳим ва беҳтарин ба даст оварданд ва имрӯз дар ин навор мо оиди лаҳзаҳои аҷоиб ва корҳои муҳими яке аз ин мухорибаҳо, аниқтараш мухорибаи Самандар Муродов гап мезанем. Дар вақти мухориба бо дасти ӯ чӣ шуд? Дар кадом лаҳза ин кор рух дод? Барои чӣ ба ӯ мухорибаи унвонӣ доданд ва чӣ гуна ӯ феъли чемпионии худро нишон дод, ки ин чизро шояд ки бисёриҳо надиданд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. боварӣ дорем ки ба шумо писанд меояд. оғоз мекунем аз худи мухориба. чӣ хеле ки ҳамамон медонем, рақиби Самандар Максим Швец хеле варзигари пуртаҷриба аст ва як вақт қариб буд ки ӯро ҳатто ба UFC гиранд, аммо бо сабабҳои маълум ин кор нашуд. умуман дӯстон, бисёриҳо ба ғалабаи Максим боварӣ доштанд, чунки Самандарро ҷангвари хеле ҷавон ва камтаҷриба мешумориданд. Самандар то ҳамон мухориба ҳамагӣ 6 мухориба гузаронда буд, а Максим боша 22 мухориба. аммо дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем, мо барои шумо чизҳои аҷибро мегӯем. шояд дар шумо савол пайдо шавад, ки барои чӣ ташкилоти Eagle FC ин мухорибаро ташкил карданд. ҷавоб чунин аст: ташкилот мехостанд ки барои ин камарбанд Муборакшоев ва Максим Швец ҷанга, аммо Муборакшо осеб гирифт ва барои ҳамин онҳо ин имкониятро ба Самандар доданд. ва боз шояд ки савол пайдо шавад, ки барои чӣ ба Самандар? ба ғайр аз Самандар дар ин ташкилот боз ҷангварони сахт ва пуртаҷриба бисёранд, аммо барои чӣ маҳз Самандар Муродов? ҷавоб чунин аст дӯстон. Ҳабиб Нурмагомедов медонист, ки аз дасти Самандар чӣ корҳо омада метавонад, чунки Самандар яке аз шогирдони сахт ва бебохти ӯро Абдураҳман Алимагомедовро шикаст дода буд. аз ҳамон ҷо роҳбарои Eagle FC фаҳмиданд, ки Самандар ҷангвари хеле хатарнок аст. фикр мекунем, ки оиди мухорибаи унвонӣ ҳамаи чиз фаҳмо шуд. акнун бошад дӯстон, биён осеб гирифтани дасти ӯ дар вақти мухориба гап мезанем. дар якум ва дуюм раунд Самандар худро хеле хуб нишон дод ва ӯ аниқ якум ва дуюм раундро гирифт. дар сеюм раунд, аниқтараш дар аввали сеюм раунд, дар вақти клинч китфи Самандар баромад ва ӯ рақибро сар дод. баъди сар додани рақиб, Самандар ин чизро ҳис кард ва хост, ки дасташро каме ба ҷояш биёра, аммо ин чиза рақиби ӯ дид ва дарҳол ба ӯ ҳамла кард. аз сеюм дақиқаи сеюм раунд Самандар бо китфи баромада мухориба гузаронд ва вақте ки мураббии Самандар аз ӯ хоҳиш кард, ки фаъол боша, бинем, ки Самандар дар ҷавоб чӣ гуфт. чӣ хеле ки шунидем дӯстон, Самандар ба мураббиаш гуфт, ки дасташ шикаст ва дар ҷавоб мураббиаш ба ӯ гуфт, ки бояд мо давом диҳем, ин ҷои номус аст, рақиб фаҳмидагӣ нест. баъди ин суханҳо Самандар мухорибаро боз идома дод. ва дӯстон, боз як лаҳзаи дигаре, ки шахсан худи маро ба ҳайрат овард ва феъли чемпионии Самандарро нишон дод. довар аз Самандар мепурсад, ки бо дасти рости ту чӣ шуд? ҳама хуб аст? Самандар медонад, ки агар осеби худро гӯя, мухорибаро манъ мекунанд ва ғалабаро аз даст медиҳад. барои ҳамин мегӯяд, ки ҳамааш хуб аст. ва дӯстон, баъди ин мотиватсия беҳтарин ва дастгирии беҳтарин аз ҷониби мураббии Самандар Раҷабалӣ Баёнов, биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ва баъди ин чӣ гап шуд ҳамамон медонем. Самандар рақибро дар чорум раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода ғалаба ба даст овард ва ҳамин гуна Самандар Муродов бо рекорди 7-0 чемпиони бебохти Eagle FC дар вазни ниммиёна, яъне 77 килограмм шуд. дӯстон, ман шахсан боварӣ дорам, ки Самандарро ояндаи беҳтарин интизор аст ва ӯ бо чунин феъли ҷангварӣ ва бо чунин стили ҷангӣ ба қуллаҳои хеле баланд мерасад. акнун дӯстон, мо дар ташкилоти Eagle FC 2 чемпион дорем. Фаридун Одилов чемпион дар вазни миёна ва Самандар Муродов чемпион дар вазни ниммиёна. ҳамон шаб
самандар бисёри ҷанговаро, доваро, мухлисо ва умуман бисёри тамошобинонро ҳайрон кард ва боз дар оянда ҳайрон хоҳад кард. аммо боша ба ӯ танҳо муваффақият ва ғалабаҳои калон орзумандем ва албатта ки ба ӯ саломатӣ хоҳонем. дӯстон, агар навор ба шумо маъқул шуда боша, ҳатман лайк монед. фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошед.